дуруд бинандагони азиз, бахши навбатии филмофарон аст манзури шумо. Ин навбат мо тасмим гирифтем ки ба шумо дар бораи яке аз ширкатҳои синамогароии машҳур DreamWorks Pictures маълумот диҳем. Агар шумо мухлиси ширкати филмофарии DreamWorks ҳастед ва агар ҳамаи филмҳои дӯстдоштаатон истеҳсоли ҳамин ширкатанд, пас бахши моро пайгирӣ намоед. Албатта писараки моҳигир дар болои моҳ диққати ҳамаро ба худ ҷалб мекунад, аммо ин барои миёни тамошобинон маъруфият пайдо намудан кофӣ нест. Ширкат миёни мухлисонаш бо филмҳои дар ҷустуҷӯи галактика, гладиатор, тафаккури сунъӣ, мошини вақт, трансформерҳо, ман чаҳорумам, филмҳои тасвирии Шрек, Аждаҳо, Мадагаскар, Кунг-фу панда ва ғайраҳо ниҳоят машҳур мебошад. Бинобар ин метавон гуфт ки дар ҳар бори партофта шудани шасти моҳигирии писарак дар оғози филмҳояш боз ҳам дили мухлисони зиёди синаморо ба даст меорад. Дунёи филмофарии DreamWorks-ро соли 1994 коргардон Стивен Спилберг, менеҷер Ҷеффри Катценберг ва продюсер Дэвид Геффен дар шаҳри Лос-Анҷелеси Амрико асос гузоштанд. Аз нахуст фаъолият ширкати навтаъсис бо маблағгузории аввалияи $100 миллион ба кор шурӯъ намуд. Ҳамин тавр аввалин филми тасвирии истеҳсолнамудаи DreamWorks саргузашти мурчаб бо номи Ants шуд, ки бо филми тасвирии саргузашти флики ширкати Walt Disney рақобат менамуд. Умуман яке аз ҳадафҳои ширкат ҳам ин маҳз истеҳсоли филмҳои тасвирӣ ва рақобатпазир шудан дар нисбати филмҳои тасвирии Pixar Animation ва Walt Disney буд, ки ин рақобат минбаъд бо офаридани филмҳои тасвирии Шрек, Мадагаскар, Аждаҳо ва Кунг-фу панда авҷ мегирифт. Ва аз ҳамин сабаб метавон гуфт, ки чаро ширкат маҳз писарбачаро дар нишонааш ворид намуд, ҳарчанде ки дар аввал қарор буд марди солортарро дар нишона тасвир намоянд. Прототипи писарбачаи моҳигир болои моҳ ин писари яке аз рассомони ширкат Роберт Ханд бо номи Уильям мебошад. Роҳбарони ширкат писарбачаи моҳигирро болои моҳ ҳамчун рамзи умеду орзу ва офаридаҳои афсонавии ширкат маънӣ дод намуданд. ҳарфҳои SKG дар номи ширкат аз номҳои ихтисоршудаи асосгузорони ширкат, яъне Спилберг, Катценберг ва Геффен гирифта шудааст, яъне DreamWorks Animation SKG. солҳои 1999, 2000 ва 2001 DreamWorks паиҳам барои филмҳои зебоии амрикоёна, Гладиатор ва бозиҳои тафаккур 3 ҷоизаи Оскар ба даст овард, ки аз ин филмҳо дутоаш дар ҳамкорӣ бо ширкати бузурги Universal Pictures истеҳсол шуданд. таври ба ҳамагон маълум аст, филмҳои тасвирии Шрек, Мадагаскар, Аждаҳо ва Кунг-фу панда аз зумраи филмҳои машҳуртарини ширкат ба ҳисоб мераванд, ки DreamWorks маҳз тавассути ҳамин филмҳо миёни мухлисон маҳбубияти зиёд пайдо намуд. Аммо шояд на ҳама донанд, ки филми тасвирии Шрек ҳамчун аввалин филми тасвирии мураккаби аниматсионӣ соҳиби ҷоизаи Оскар ва даромади беш аз $450 миллион гардид. Филмҳои тасвирии Аждаҳо ва Мадагаскар бошанд, аз зумраи шоҳкориҳои DreamWorks мебошанд. маҳз барои филми тасвирии Кунг-фу панда ширкат намояндагии худро дар шаҳри Пекини, Чин таъсис дод ва муддати зиёд кормандони чинӣ болои ин филм кор бурда, ниҳоят бузургтарин ривояти Кунг-фу пандаро бо номи ҷанговари Аждаҳо офариданд, ки бо сабаби ниҳоят машҳур гардиданаш муаллифони сценария маҷбур шуданд саргузашти пандаро дар шакли силсила филмҳои кӯтоҳ давом диҳанд. соли 2006 ширкати DreamWorks пас аз гуфтушунидҳои зиёд ба ширкати Viacom фурӯхта шуда, қисман ба тобеияти ширкати Paramount Pictures ворид гардид. айни ҳол бинои ширкати синамогароии DreamWorks дар шаҳри Universal City, Калифорния ҷойгир буда, то ба имрӯз дар дунёи офаридани филмҳои тасвирӣ дар баробари ширкати бузурги Walt Disney ва Pixar Animation мақоми худро аз даст надодааст.